дар 5 солагӣ ятим монд. дар 16 тарки таҳсил кард. дар 17 солагӣ аллакай 4 пеша роҳиваз намуд. дар 18 солагӣ оила бунёд намуд. замоне ки 19 сол дошт фарзанддор шуд. дар 20 солагӣ занаш кӯдакашро гирифта рафт. баъдан дар тарабхона косаву тавақшӯӣ мекард. ниҳоят барояш муяссар шуд ки занашро баргардонад. дар 65 солагӣ ба нафақа баромад. $105 нафақа мегирифт. эҳсос кард ки ин маблағ хостаҳояшро қонеъ карда наметавонад ва хулоса намуд ки бояд худкушӣ кунад, зеро ягон кораш омад намекард. зери дарахт нишаста андешид. кадом корҳоро сомон додаву чӣ корҳо мондаанд ва чӣ кори дигар карда метавонад. ба хулосае омад ки ӯ пазандаи моҳир аст. мурғ харид ва онро бо майли том ва бо ранги дигар пухта хона ба хона гашт то фурӯшад. дар 88 солагӣ мӯйсафеде ки мехост худкушӣ кунад, империяи KFC яъне ширкати машҳури чӯҷаи бирён аз Кентукиро таъсис дод ва ҳамин тавр Сандерс миллиардер шуд.